салом бачаҳо, бо шумо боз ман Нуриддин. Хабарои ҳафтаи гузашта имрӯз мо дида мебурем. Сар мекунем аз мағлубияти Лоиқ Раҷабов. Давомети бо як тоҷик ки дар организатсияи хайп ҳамаро хайрон кард. Дигар бародари мо бошад дар хардкор тез мағлуб шуд. Ва дар охирин дида мебурем Шодмон Назокатов, яке аз ҷангорини шинохтани тоҷик, бо Укои, бо бародари шаҳри Булет ҷанг дорад. Ман як вақти шуморо мекунам, бачаҳои азиз, агар ки мехоста бошад запчасти мошинро бо нархҳои дастрас арзон бихарад, ҳатман ба ман бинесад ба телеграм. Ман барои шумо запчастҳоро хеле арзон дастрас мекунам. Бачаҳо, сар мекунем аз мағлубияти Лоиқ Раҷабов. Чӣ гум бачаҳо? Уже дар видеои пешина, дар як видеои пешини худам уже гуфта будам ки ин рақибаш як барис мебошад ва баросро хеле дӯст медорад. Барои ҳамин Лоиқ бояд эҳтиётона кор кунад. Ҳамин бойро дида ростика бачаҳо ба фикр омаданд ки рақибаш ин американец сахт каладор умни будааст. Ина бинед, дар якум раунд Лоиқро ӯ преверек кард. Дар дуюм раунд бошад монд ки Лоиқ ҷанг кунад ва монда шавад. Ва дар охирин раунд, дар сеюм раунд уже кори мекардаги худашро кард. Вале ба ин нигоҳ накарда Лоиқ то охир ҷанг кард. Просто проблемаш як дар барба аст. Уже ин проблемро ҳама гуфта гузаштанд. Барои ҳамин лозим нест ки ман ин проблем боз як бор такрор кунам. Луши хай, биёед бародарон равем ба як хабари хуш. Як ҷангори тоҷики мо, номаш ки Мавлаи Савоев ки бошад, ин чемпиони Тоҷикистон бо К1 Муайтай ва пояси кабуди дар ҷиу-ҷитсу доштааст дар организатсияи хайп. Ки пеш ин организатсия Батамаев, як блогери русӣ беҳтарин буд, ҷанг карда ғолиб омад. Аз сар баромада чиста руки, ноги вертуши карда дар мобайни як дақиқа рақибашро аз Кавказ бурид. Уже дида мешад ки ин брати мо ударгаш хеле дар дараҷаи олӣ бошад. Барбашро ҳол надидаем ва умедворем ки дар оянда боз ҳамин хелак ҳамаро хайрон мекунад. Медонед бачаҳо, баъд аз буриданаш дигар бачаҳо баромада мисли як шағол ба ӯ визов партофтанд. Мавлаи ба визов хушу карда ҷавоб дод: бачаҳо, агар суми калон титон любояш ки мебурам. Маладис чӣ гум? Мехӯшанд дар кор. Ҷим истодан дар кор не. Мо бошад ҷанго ояндашро интизор мешавад. Вале афсӯс, дигар бародари мо дар организатсияи хардкор ба як ҷангори грузинӣ мағлуб шуд. Рақибаш аз сар дида мешуд ки хеле зур ва ба қувват. 2-3 удар зада уже буғӣ кард. Ин реалити бошад бачаҳо. Ва онҳо дар ду команд тақсим шуда ҷанг мекунанд. Ҷангори тоҷик дар командаи собиқ ҷангори UFC Тайрон Вудли буд. Ин ҳамон Вудли беодоби самбасолес. Бачаҳо мефаҳмед ки фаҳмидан. Дар наздикии дигар ҷангори шинохтани мо, Шодмон Назокатов, дар организатсияи Наша Дела бо бародари шаҳри Булет Умар Магомедов ҷанг хоҳад кард. Ин ҳамон Шодмоне ки ҳам ба занаш ва арӯсаш салом дода буд. Моей жене, моей девушке, ой, извиняюсь, удали, пожалуйста, заново. Дар Наша Дела ӯ солҳо ҷанг мекунад ва бисёр ҷангҳои хеле хуб карда бо шинохтаринҳо ҷанг кардааст, мисли як Азизхон Чоршанбиев ва Фара. Ва ин рақибаш ҳам Умар Магомедов хай шинохтарин бошад, как-никак бародари шаҳри Булет. Ва ӯ дар охири ҷангаш бо Расул Мирзаев ҷанг карда мағлуб шуда буд. Ин ҳар ду ҷанговар дар стойка ҷанг мекунанд, яъне дар ударка. Барои ҳамин ҷанг зӯр шудаш дар кор. Ва Шодмон фақат бурдбораҳо таманно карда, гуфтани ки Шодмон ба пеш. Хай бачаҳо, ҳамин буд хабарои ҳафта. ҳатман лайк монед, подписация кунед. То ҳафтаи дигар. Хай.